салом алейкум. Ман модари Сафаров Ҳофизҷон мешам. Раҳмат ҳамин командироба ки мана оварда фарзандама аз тарафи давлат, аз тарафи ҳукуматамон, аз тарафи муҳтарам президентамон ҳамин чиза ташкил кардагӣ будай, мана мона ройгон оварда фарзандамоя дида, фарзандамоя ҷои хизматашоя нишон дода, ҳамашона вай када хабар гирифта, диламо ба ҳузур, диламо дида оромиш пайдо када, фарзандамоя хеле анаку ҳаяҷон зада. Айни вахтхӯшима, айни шодима чиз гуфтагима намедонам додарҷон. Модара чизаша эҳсосаша фаҳмонда наметонам ман рости гап. Ҳам қатар гуфта метонам. Рон кунедон фарзандонатона. Ҳазорон бор шукр давлатамо тинҷӣ, оромӣ, ҳама осоиштагӣ ҳаст. Аз давлати ҳамин фарзандамоя, аз давлати ҳамин сарбозоямон шабба нас хоб мерим. ҳамино ҳаст, монам ҳастем. Худо ба шукр, давлатамо ба Худо ба шукр, ҳазорон бор шукр. Ҳамин президентамо ба, пешвои миллатамо ба, ҳазорон бор шукр ки мо ба ҳамин чиза муҳайё кард, ҳамин шарти шароита муҳайё кард мо ба. Ҳазорон бор шукр. Раҳмат ҳамин президентамо ба, раҳмат пешвои миллатамо ба, ки фарзандои мона аз ҳама чӣ таъмин мекуна, аз ҳама чӣ шарту шароит таъмин дора, ҳама чӣ. Ҳазорон бор раҳмат. Ман ҳазорон бор миннатдории худама ба раиси вилояти Хатлон изҳор мекунам. Раисоти ҷавононе ки ҳамин ҷоя ҳамин чиза ташкил кардагӣ ба миннатдории худама баён мекунам. Ҳазорон бор раҳмат. Ҳамино мона ҳамқатар дастгирӣ карданд. Ҳазорон бор раҳмат. Шумо ҳамчун модари сарбоз ба дигар сарбозо чӣ дуо мекунед? Дуо мекунам ки соғу саломата хизмата буд када, тамом када ба пеши падару модарашон рафта, оиладор шуда, фарзанддор шуда, фарзандошоям хизмат барон кунад.